Ассалому алейкум, мардум муҷир. Ина меган граница маҳкама чия меган, ина имрӯз 29 апрел 2024. Ина паспорти тоҷикӣ 100% биромадан. Бо бедакмем будакам. Ина меакам бедакмем буд. Ина алҳамдулилла соф саломат бачаҳо биромадан ина акам. Бедакмем буд ина. Салому алейкум бародаро, сӯзи тинҷиам каса хубе. Бародарое ки Москва омаданед, вообще риск омадан накунед Москва. Ина мардам числаи 26 ки дар аэропорт хобам буд, бечоро. Ина умуман наёе ягон тота раҳ наметавонем биромадан бачаҳо. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. дӯстони азиз, бародарои қадрдон ва мардуми ғариб, бисёр ман ака границаҳоро реклама мекунам, барои гузаштани граница ина ширкати Муҳиддинро реклама мекунам. Ина хитоб бинен ки чӣ меган, ака гапи кадомиша бовар кунем. Ман ҳар рӯзе мада дар тамос мебурам ки як рӯза то 2 рейса меравам ва як рӯза то 2 рейса меравам, граница меоям. Меган ака мо шукри худо рафта омадаистем, тинҷа ягон гап нест. бо ма эминои ҳамсинфои худмаро мекунам ки барем бибинем онҷа чӣ гапа, мақсад ки одамое ки мисол шав рӯз қатима дар алоқаан. Мега ягон гап нест, нарафтем соқ саломат гузаштем омадем. Некем ин ёро мебинем намедонам ягон проблема меша аэропорт, ягон чӣ мешава дига халқ дар талока менузон. Наёен ки маҳкам мешен, наёен ки меқапантоно, наёен ки ина рӯз кадем. хай зиндагӣ чиқриву пастиву баландиҳо дора, ҷояш мешава ки ҳами дар ҳами хонаи худат ҷош мешава ки ай хонаат биромада наметунӣ, ҳам хе палажени мешава. хай зиндагӣ ҳами хеле бад, дига шарт нест ки ҳами сёмка кунем ину партоем ки воҳ бадавем бақапем ки ин хели шид, наёен ки ин хели мешава, наёен ки хели мешава. хай ҳами кор надошта бошам, телевизионда ма тамошо кардам. телевизионда ҳами гапа гуфтанд ки бародарои азиз, касоне ки кор надоранд нақлиёт безарурат муваққатан худдорӣ намоянд. ҳар як гап 366 паҳлӯ дорад. паҳлӯи хубша гӯш кунед, баъд хулосатона бироред. ина нигоҳ кам телевизионам чӣ гуфт? безарурат гуфт худдорӣ кунем, безарурат нарен, мақсади гапаш. айрӯи шиниди мо, айрӯи хабарои мо ҳама рӯза граница шукор ва фаъолият кардастай. ҳар кас бо ай насибу тақдираш мебина. одаме аст ки дар ҷойгоҳи хобаш мурдастай. ин ягон ина вай нестай ки ин насибу тақдирай ҳамаш. барен ай қафои кор шен, зиндагӣ кунен, кор ва фаъолият кунен, рӯзтона бигзаронен. ба хо рафтан ҳеҷ ке пеш намерава. ина ма бисмиллаҳи раҳмони раҳим мегам, тарафи кӯҳ мебурон. шумо ам ай қафои кор, мо ам ай қафои кор. худо ёру мададгори ҳамаи мову шумо. худо нигоҳбон.